Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо наҳмихел як салати фунҷозаро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин салат ба мо лозим аст макарон фунҷоза, як помидор, як бодринг, як сабзӣ, якта пиёз, укроп ва гӯшти мурғ. Дар аввал мо наҳмихел гирифта фунҷозаро дар оби ҷӯшомадагӣ тар карда мемонем ва гӯштҳоро бошад наҳмихел майда мекунем бо ҳамин шакл. Ба шакли дарозрӯя наҳмихел реза мекунем. наҳмихел реза карда шудаем, камтарак намак мекунем ва аз ҳамон соеви соус наҳмихел 2 қошуқ меандозем ва якҷоя мекунем. Дар ин ҷо мо истифода кардем 200 грамма наҳмихел гӯшти мурғро. наҳмихел якҷоя кардем, ба як тараф мемонем ва дигар маҳсулотҳоро бошад наҳмихел бо ҳамин шакл реза мекунем бо шакли дарозрӯя. Сабзиро наҳмихел хурд карда реза мекунем. наҳмихел сабзиро бо пиёз ва гӯшт бирён мекунем. барои бирён кардан аст ин сабзи хати гӯшту пиёзро бошад наҳмихел камтар майдатар реза мекунем. наҳмихел ҳамаша реза кардем. аллакай дариҷа рӯған гарм шуда гӯштҳоро медозем 4-5 дақиқа бирён мекунем. пас он пиёзро меандозем то мулоим шуданаш бирён мекунем ва дар охир бошад сабзиро меандозему бирён мекунем. бодирингҳоро наҳмихел реза мекунем бо шакли дарозрӯя. помидорро низ наҳмихел реза мекунем. ба мисли бодринг. тухмро ба ҳамон монанди бодринг реза мекунем дарозрӯя. укропро бошад майда карда реза мекунем. раҳмат дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. аз ҳаматон миннатдорам. видеоро поделиться кунед. видеои конкурсро поделиться кунед. миннатдор мешавам. конкурс идома дорад. фаъол бошед. наҳмихел аллакай макаронҳои мо тайёр шудай. мегирем. наҳмихел гирифтем ва дар ин ҷо ҳама маҳсулотҳоро якҷоя мекунем. гӯшт, сабзиву пиёзи бирён кардаро меандозем бо рӯғанҳояш. уқа рӯған надошт, барои ҳамон бо рӯғанҳояш меандозем барои бамаза шиданаш. ҳамаи маҳсулотҳоро меандозем. каме намак мекунем.
ва омехта месозем ҳамашро нағзакак. нами хел омехта кардем, тайёр шуд. ҳам хел гирифтем ба ҳама иштиёи таом. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. метавонед дар обед, дар ужин тайёр кунед. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.